Салом алейкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадем ба канали Қодиров Сайбирон. Бардаро чӣ хеле ки дида будем карпата мо дар канал парз додем 11000 сомон. Бардаро савдо шид нояи Фархор. Мо дастафка када омадем хонаи бардар. Сентрам район омадем бардаро. Ин сумш бардаро савдо шид. Метонем ки бардаро гол да занг назанен савдо шид. У ба амраш ҳам савдо шид. Нояи Шартуз бурдем. Диден тамошо карден. Инаиш ҳам савдо шидем. Сеюмш ҳам бардаро савдо шидега. Сиё ҳам савдо шидега. Гусола кира гуфта будем бақача. Ина бақаки сиё. Навҳоз ина ҷушидан. Гол чӣ хел дай тага? Гол хуба ёха? Мо ай пултон барака биёе. Баракат. Иншолло дастгирия фаромӯш накунанд охя. Гап нест. Ина бардаро навҳози ширша ҷушидан. Ина сумона бардаро мо гирифтем. Худо нигоҳбонатон, касб кори ҳаматон дар барор мехоҳам. Бигзор гоҳи хубша бигирен. Лайк пачсаса ҳаётон наброрен. Дастгирия фаромӯш накунед. Дастгири шумо пешравии мост бардаро. Худо нигоҳбонатон.